Э, бародари азиз, ай хобут хестӣ, соли навира гузарондӣ, бест навора бе лайк нагузарон. Ина як хонаи арзон, хона хонаи модарай. Бародарои азиз, кадоми хонаи фурӯшӣ дора, мошини фурӯшӣ дора, марамат, канали мо да муроҷиат кунем. Мо барои шумо рафта бо нархи дилхоҳ хизмат мекунем. Бачаҳо, ча сағраи лақлақиям. Хулоса, як хонаи арзони зур ғалтидагиай барои подписчикон мемонумш, ки ба хотири лайк пайт мезананд, ба ҳамон хотири комментҳои хубшон бо нархи арзон ҳозир хонара мебинем барои шумо. Хона шаҳри Душанбе, поёни Корвон, рӯ парӯи мошин бозори Душанбе, лави раи мошина. Бачаҳо, ча ина нигоҳ кунед, ки лави раи мошина. Як дақиқа, хона лави раи мошина. Бачаҳо, ча нигоҳ кунед, ина, бачаҳо, ча ина раҳаш, уна мошин бозор, ина раи мошин то хонара 70, 60, 70 метракай. Бачаҳо, ча дальшиш хонара барои шумо навор мемонам. Данонтон ҷону бародарои азизи ма, фат ховараку, сағраи лақлақиям, солои навотона хушрувак гузаронда бошен, ҳаматон сарбаланда, хонаобод бошен. Бихезен ай хоботону, гулакура дуртара кунену чои кабута дам кунен. Ина ҳавлиш 2 сотих, ду се дар хона, хона хонаи модарай бо нархи 290 000 сомонӣ мега модар. 290 000 сомонӣ бо савдо муомила доштай. Эй, баги, баги, эй, пул надорам, агар не худам мехармаш. Бачаюча, светаку тагриё, ки и хонаи қадовай. Бачаюча, хонаи қада падам яком ҷа гузарондаам мегирен. Ина як дар хонаи калони ремондори замонавӣ, ина модар худаш ҳами ҷай. Ина як хонаи зимистона. Эй, печкачара, эй, бачаюча, печкаша модар мега мемонам, агар ягом ҳамсояи хуб, ягом инсони хуб боша, печкаш тӯҳфае. Ина и хонаш, ина ростакиш. Бачаюча, нигоҳ кунед, ки баня, кухняй, кухни чай, чай, баня, баня, баня будай. Ина бояд хонаи ремондорак дига. Дар ҳол модара занг зане. Бачаюча, модарҷон, 290 000 сомонӣ гуфтагӣ, дуруст? Ина майли гуфт модар. Бародарои азиз, хона об, свет, ҳуҷҷат, водопровод, чуна кинҷи хона дай. Хулоса, ами тез лоқ лапаракта биги биё. Бачаюча, мошинбозор ина, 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 бародарои азизи ма, ина. Хулоса, хизмати сағраи лақлақӣ барои шумо. Дар паноҳи Алло бошин. Занг бизанен модара, хати шаст бача бикунен. Воқӣ дар паноҳи Худо.